ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиё хубан. имрӯз 16 январи соли 2024 1000 рубл ба 124 сомонӣ баробар аст. ва дӯстони азиз, мо дар навори имрӯза якчанд намуди хонаҳои фурӯшида ба навор гирифтем, барашон пешкаш мекунем. хонаҳо аз ноҳияи Дӯстӣ, аз ноҳияи Рӯдакӣ ва аз шаҳри Нав, хулоса аз ноҳияи Восия маста, аз ҳар минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш дар омадан за лайкҳоро бизанед, подписия закунед. иншоалло ки навори беҳтарин ҷагай, касоне ки ягон чи барои фурӯш дошта бошед, хона ё ин ки замин ё ин ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар WhatsApp мо равон кунед. иншоалло ки мо ҳам хел карда баҳри харидан пешкаш мекунем. лайкҳоро бизанед, подписия закунед. хулоса иншоалло ки навори беҳтарин ҷагай, мақсад ки чӣ хеле хона мехоҳанд аз кадом минтақаҳои Тоҷикистон, ҳатман дар комментар нависед, мо ба шумо кофия барашон пешкаш мекунем. ва ҳатман подписия закунед. ба ҳаматон тамошои бофароғат. дӯстони азиз, як ширкати беҳтарин ва боварҷонро тавсия медиҳам ки ширкати Ака Меҳроб мебошад. касоне ки агар билетхар бошед, авиакасаи худро дорад бардоро, одамони боварҷон ҳастанд, бе ягон мушкилӣ билетро заказ кунед ва бо дили пур. ин акамон дӯстон дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офис ҳам билет харидорӣ кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиликул, деҳаи Деҳқонобод. хона иборат аз 36 сотиқ замин, 4 дар хона бо верандаш. хонаҳо ду дар хонаш 6 ба 3 аст, ду хонаи дигараш 5 ба 320 аст. дӯстони азиз, хона мақсад ки ба ҳама шароитош ҳаста, оғил дорад ва алоқхона дорад. дута ҳоҷатхона, дутаи дигар баня дорад, душаво, якта душаво, якта дигар баня. хулоса бадро мақсад ки дар наздикиаш 600 метр дур мактаб, дорухона, магазин, медпункт, ҷамоат, дар дурияш 1 километр дуртар мақсад масҷид ҷойгир аст. бадро обаш аз кран мебошад, светаш ҳам ҳастай. бадро мақсад тамошо кунед, ҳолаташон хуб аст, састигиншанд. ана хонаҳо дар хонаш нақдохтагӣ, ана 36 сотиқ замин дар 10-12 сотиқаш бардор ришқа кордагӣ. зиёда аз 100 дарахти мевадиҳандаи гуногун мебошад. ҳамаи намуди меваҳоро дорад. одатошон дар ҷои беҳтарин ҷойгир аст. ана қишлоқшам хубай. ана бардоро нархша 800 000 сомон мега. касоне ки агар қадр анеқ бошад, боз муомилаи хуб дорад. телефони ватсапаш, номерҳои дастиш ва номерҳои ватсапаш монагия. дӯстони азиз, марҳамат тамошо кунед то охири видеора. даруни хонаро камера кардагӣ, ҳиҷрааш нав кардагӣ, ба ҳама шароитош қоидавиян. обшам мақсад ба пешаш омадаи сайбадро нархаш 800 000 сомон мега, бо савдо дорад. дидесайна заминшам калони хушвай. касоне ки агар дӯстони азиз аъзоми канали мо Насим Теҷа ҳатман салом расонд, боз муомилаи хуб дорад. марҳамат муроҷиат кунед, номерҳои дастиш ва номерҳои ватсапаш занг бизанед, аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуввумин эълони мо якто трактори фурӯшӣ равон кардам. деҳқоно аввал трактори фурӯширо мақсад тамошо кунем, баъдан хонаҳои фурӯширо муосара мекунем. мин трактор ҳастай соли баромада 2023 сола, сӯзишворияш дизел. комплект бо ҳамроҳ плуг ва фреза дорад. 18 қувваи асп дорад. ҳолатиш хуб. 5-6 мошин мақсад хариданша 4 та балони нав.
трактор дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нархи трактора 35000 сомонӣ мегӯяд. Боз муомилаи хуб дорад. касоне ки мақсад мошин ҳам дошта ба вариантҳои мошини алишам ҳастанд. телефонҳо номерҳои дастиш ва номерҳои ватсапаш мондагӣ. трактор дӯстони азиз дар ноҳияи Фархор қарор дорад. метавонед ба ҳамин номерҳои рӯи экран муроҷиати маъмулин аниқтарашона аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз лайкора бизанед, ба ҳазор дар ҷо бишинем ки хонаҳои фурӯшӣ аз 75000 сомонӣ сар шудага. лайкора бизанед бо наге ки насимтиҷа хонаҳои арзона наёна баҳри мо. хонаи замонавӣ ҳастай барои фурӯш дар ноҳияи 5 ҷамоати Сайфиддинов. хона аз 5 ҳуҷра иборат буда, дар дарунаш кухни, баня, туалет, дар берунаш фундаменти кухни беруна, аловхона, ганҷур, складаш рехтагӣ. хона дорои подвал 2.5 ба 5 метра ҳастай. атрофаш заборош, фундаментош рехтагӣ. оғилхона 8 ба 15 метр. обаш аз насос хобондагӣ. метбун дар наздикиаш мактаб, масҷид дар наздики хона ҳастай. фасади хона клинкер ам ҳастай. бадро хона ба тамоми ашёш фурӯхта мешавад. 350000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат ки маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба чорумин хонаи фурӯшии дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ 4 дар хона 6 сотиқ замин мебошад. айни ҳол хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Зарафшон. нархи хонаро 550000 сомонӣ мегӯяд. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. дӯстони азиз, документҳояш 100% об свет постоянӣ ҳаст. канализатсия дар назди хона. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳаммом, ошхона, газхона дорад. нарша дӯстони азиз 550000 сомонӣ мегӯяд. боз муомилаи хуб дорад. телефонро барои тамос 915 57 64 66 ба ҳамин рақам бардора занг мезанед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯши мо 4 ҳуҷрага мебошад ва зали бо ҳашмат дорад. балкон, 3 тапчан ва 2 ошхона, 2 то ҳаммоми дарунӣ берунӣ дорад ва ҳоҷатхона ҳам дорад. масоҳати ҳавлӣ 14 сотиқ замин мебошад ва ҳуҷҷатҳояшон 100%. хона дар ҷои бениҳоят хуб қарор дошта, об, барқ доимӣ буда, ҳеҷ мушкилӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Зафар, ҳавлӣ рақам 185. нарша дӯстони азиз 590000 сомонӣ мегӯяд. боз савдои хуб дорад. телефонро барои тамос 901 33 71 32 ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, шашумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. шашумин хонаи фурӯши мо 6 дар хона иборат буда, 34 сотиқ замин. масоҳати боғ зиёда аз 33 сотиқ замин мебошад. хона бо боғ мақсад дорад. хона 6 ҳуҷрага, ошхона дорад. 1 ҳуҷраи 13 ба 5 метра, 3 ҳуҷраи 7 ба 4, 1 ҳуҷраи 4 ба 2.5, 1 ҳуҷраи 3 ба 2. хона дар ноҳияи айнӣ нархаш ба маслиҳат карда мешавад. связи интернеташ соз, хона ремонт кардагӣ, ҳолатиш хулоса беҳтарин. нархаш 499000 сомонӣ. боз маслиҳат мешавад нархаш. марҳамат, телефонро барои тамоми дӯстони азиз дар экранони шумо занг мезанед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯши мо ҳавлӣ дар ноҳияи шаҳри нав, деҳаи чашмасор. ҳудуди ҳавлияш 30 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона, ошхона, ҳаммом, ҳезумхона, гармхона, парник барои 100 ҷои дарахт дорад. ноҳияи шаҳри нав, деҳаи чашмасор. 3 дар хона, 30 сотиқ замин. нархи хонаро дӯстони азиз 350000 сомонӣ мегӯяд. боз камтарак савдо дорад.
телефонҳо барои тамос 48 58 554 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бародарон, маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. иншоалло ки бо дар видеои оянда ҳатман хонаҳои беҳтарин, хонаҳои арзонро ҳама рӯза барашон пешкаш мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро бизанед ва ҳаштумин хонаи фурӯши мо дӯстони азиз дар навори имрӯза. хонаи фурӯши мо дӯстони азиз 4 сотиқ замин, 4 дар хона. хона дорои 4 ҳуҷра ва дӯстони азиз хона ду бания дорад, нонпастхона дорад, ҳезумхона, ҳоҷатхона ва ҳуҷатҳош 100%. хона дар кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ фавран фурӯхта мешавад. дӯстони азиз нархашон 290 000 сомони, ноҳияи Восеъ, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ. телефонно барои тамос 918 10 85 13. ба ҳамин рақамон дӯстони азиз занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба нӯҳумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯши 3 дар хона ҳастай, 6 сотиқ замин, хона дар наздикии пости Чоряккорон, аз роҳи калон қариб 1 километр боло. ҷои беҳтарин, хона навсохтагӣ бо ғишти пухта. беҳтарин ҷой аст, свет дорад, обаш оби шаҳри пасе, яъне транспорт проблема нестай. бода ҳавои беҳтарин алишам мешавад. ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Чоряккорон, нархи 360 000 сомонӣ боз алиш мешавад. ба ду хонага бо мебинем вариантора. телефонно барои тамоми дӯстон дар экранишон марҳамат занг бизанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба даҳумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ 6 хонаи тайёр барои зиндагӣ, 4 дар хонаи дигар битонаш рехтагӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Зайнабобод, деҳаи Сароб. подвалаш 6 ба 2.5 дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. то мактаб, магазин 350 метр дуртар мебошад. 8 сотиқ замин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархи хона 480 000 сомонӣ. телефонно барои тамос 30 220 746. ба ҳамин рақамо дӯстони азиз занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. шербачаҳо як тои дигар хонаи фурӯшӣ бо нархи арзон ҳастад. аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. хонаи фурӯшӣ 3 дар хона ҳастай, 8 сотиқ замин. айни ҳол хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Нуробод. сарошна хона фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ, ҳамаш 100%. документҳошам созанд дӯстони азиз, мақсад ки барои зиндагӣ кардан ҳолаташ беҳтаринай. 3 дар хона, 8 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб, нархаш 150 000 сомонӣ. телефонно барои тамос 902 34 93 93. ба ҳамин рақамҳо занг мезанед бародарон, маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, 12-умин эълони мо квартираи фурӯшӣ равон кардан дар дуюм этаж. як хона бо коридораш ҳастай, бания, кухнӣ дорад. айни ҳол квартира қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, пешашам бозор, мактаб, магазин, освет бепроблема. хона дар дуюм этаж қарор дорад, як хонага, як коридор, як бания, кухнӣ. нархаш 75 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб дорад, азбаски ремонташ хуб надорад, чунки квартира штагиай. қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, боз муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, телефонно барои тамос номерҳои ватсапаш занг мезанед, маълумоти аниқтари квартираро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед.
ва дӯстон азиз, касоне ки ягон чи барои фурӯш камак кунанда дошта бошед, хона, замин, квартира, мошин ё ин ки трактор дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp равон кунед. Иншоалло ки мо ҳамин хел карда дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва баҳри хадмат пешкаш мекунем. Худованди меҳрубон дӯстон нигаҳбон бошад. Дастгиро моро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешам аст. Хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.